истеъдоду ҳунари воло ки инсонҳоро миёни афроди дигари ҷомеа дигаргуна муаррифӣ месозад, онҳоро комёбу муваффақу сарбаланд низ нишон медиҳад. ва боз дар ин миён ҳастанд нафароне ки дар ҳақиқат баҳри рушди фарҳанги давлату миллати хеш саҳмгузорӣ мекунанду кишвари хешро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар мешаванд. ин гуна нафарон ифтихори на фақат наздикони худ, балки ифтихори тамоми миллату давлати хеш ҳастанд. зеҳи ҳамин гуна нафарон. дуруд дӯстони азиз, дар нашри 83-юми барномаи Ҷаҳонзеб шуморо бо нафаре ошно мекунем ки истеъдоди ғайриоддӣ дорад. барои чӣ истеъдоди ғайриоддӣ? барои он ки ӯ ҳанӯз 5 сол дошт шурӯъ кард ба навохтани асбоби мусиқии фортепиано ва айни ҳол ки ӯ 15 сол аст, мутриб, композитор ва дирижёри муваффақ аст. Ҷанат Ҳусейнзода, хуш омадед ба барномаи мо. Раҳмат. Саломат бошед. Хуб, ҷанат, мехостам сараввал бипурсам ки ин номи зеборо ба шумо кӣ ниҳод? Ин номро ба ман падарам монд ва ин ном бисёр ба ман писанд аст. бовар кунед, ба манам хело писанд аст, номи ғайриоддӣ аст, яъне биҳишт. Бале. беҳтарин. Хуб, ҷанат, мехостем сараввал дар бораи ана ҳамин машғул шудани шумо ба мусиқӣ каме суҳбат бикунем. ва чӣ гуне ки гуфтем, замоне ки шумо 5 сол доштед, шурӯъ кардед ба навохтани асбоби мусиқии фортепиано. Хуб, ҷанат, аз кай боз, яъне дар назар дорам аз ҳамон 5-солагӣ дарк кардед, фаҳмидед ки истеъдоди ғайриоддӣ доред? Бале, вақте ки ман 5 сола будам ва аввалин бор ба фортепиано навохтам, фаҳмидам ки эҳсос кардам ки бо ҳамин кор мехоҳам машғул шавам ва фаҳмидам ки бе мусиқӣ зиндагӣ кардан наметавонам. гуфтед ки бе мусиқӣ зиндагӣ кардан наметавонед. Хуб, мусиқӣ бароятон чӣ маъне дорад? маънии зиндагии мусиқӣ аст ва тарзи муаррифӣ. тарзи муаррифӣ, яъне тавассути мусиқӣ, тавассути ҳунару истеъдоде ки доред, мехоҳед худро муаррифӣ намоед, истеъдоди худро муаррифӣ намоед. беҳтарин. Хуб, барои дар консерту чорабиниҳо ё ин ки умуман озмуну фестивалҳо иштирок кардан ҳар як ҳунарманд, ҳар як эҷодкор қаблан тайёрӣ мебинад. мехостем бидонем ки шумо чӣ гуна тайёрӣ мебинед? тайёриҳоятон дар куҷоҳо мегузарад? пеш аз як асари навро дар озмун навохтан, ман он асарро аз 3 то 4 моҳ эҷод мекунам ва тамрин мекунам дар училиш ва дар хона. дар муҳити хона боз ягон нафаре ҳаст ки шуморо масалан дастгирӣ кунад, роҳбаладӣ кунад барои тайёр кардани ин ё он асари мусиқӣ? бале, мо ҳамроҳи муаллимомон ҳам дар училиш, ҳам дар хона дарс мехонем ва асаромонро тайёр мекунем барои озмунҳо. хуб, мехостам бидонам ки чаро маҳз намуди асбоби мусиқии фортепианоро интихоб кардед? барои он ки дар хонамон фақат асбоби фортепиано буд ва ҳеҷ кас дар фортепиано навохта наметавонист ва ман хостам ки дар фортепиано ёд гирам навохтанро ва падару модарам манро пеши назди муаллима бурданд. ҳамхел ман сар кардам омӯхтан ба фортепианоро. яъне аз сухани шумо ҳамин гуна хулоса мекунам ки дар хонаи шумо асбоби мусиқии фортепиано буд? бале. аз замоне ки шумо хурд будед? бале. ва шумо аз ҳамон замон, яъне аз 5-солагӣ шурӯъ кардед ба навохтани асбоби мусиқии фортепиано. ҷанат, мехостам бидонам ки айни ҳол дар куҷо таҳсил мекунед? яъне таълим мегиред маҳз ана ҳамин нозукиҳои асбоби мусиқии фортепианоро? айни ҳол ман дар коллеҷи санъати мусиқӣ бо номи Аҳмад Бобоқулов мехонам дар бахши фортепиано курси 4. курси 4? бале. гуфтед ки 15 сол доред? мактаби ёна ҳам таҳсил мекунед? бале, мактаби 21. беҳтарин. Хуб, мехостам бидонам ки оянда боз дар ана ҳамин соҳа, яъне соҳаи мусиқӣ касбу коратонро идома медиҳед ё ин ки ягон ихтисоси дигарро касб мекунед? не, ман ҳар се самту соҳаи фаъолиятамро давом медиҳам, яъне оҳангсозӣ, навозандагӣ ва бастакорӣ. бастакорӣ. беҳтарин. Хуб, ҷанат, ҳангоме ки шумо аз 5-солагӣ шурӯъ кардед ба навохтани асбоби мусиқии фортепиано, фикр мекунам дур нест он замон, ана ҳамон лаҳзаҳое ки шумо дар озмунҳои сатҳи ҷумҳур зиёд ширкат карда бошед. яъне дар назар дорам шумо ки сокини шаҳри Душанбе ҳастед, дар Душанбе зуд фикр мекунам байни омӯзишгоҳҳо, байни коллеҷҳо, байни мактабҳо озмунҳо мегузаштанд. шумо иштирок мекардед? бале, ман иштирок мекардам дар озмунҳо байни омӯзишгоҳҳои мусиқӣ ва парсол иштирок кардам дар озмуни кишварамон Тоҷикистон ватани азизи ман. ин озмунро ман ҳам ёд дорам, хело ҳам озмун дар сатҳи олӣ гузашта буд ва имсол низ идома меёбад то ҷашни 30-мин солгарди истиқлолияти кишварамон. медонед, муҳимтарин, ҷолибтарин тарафи иштироки шумо дар ана ҳама озмун чӣ буд? мо низ ба гурӯҳи эҷодӣ дохил мешудем, дар он озмун ман ҳам будам ва дидам ки шумо чӣ гуна баромад мекардед. хело ҳам баромади шумо дар сатҳи олӣ буд ва дидам ки масалан дар Толор баъд аз баромад шуморо чӣ гуна
ташвиқ мекарданд, чӣ гуна қарсак заданд. Яъне дар назар дорам ки шумо онҷо ҷавонтарин, наврастарин иштирокчӣ будед ба фикрам. ва хело ҳам баромадатон дар сатҳи олӣ буд. Ман фикр мекунам агар ана ҳамун лаҳзаро, ана ҳамун наворо як бори дигар тамошо бикунам, хело ҳам хуб мешавад. Баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед. дӯстон, баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи Ҷаннат Ҳусейнзода, яке аз мутрибон, композиторони навраси кишварамон ки хело ҳам ифтихор аст масалан барои ман суҳбат кардан бо эшон. Хуб, чӣ гуна ки аз навор дидем Ҷаннат ва қаблан ҳам гуфтем ки баромадатон хело ҳам дар сатҳи олӣ буд. Ман як маълумоти дигарам дастрас кардам ки шумо дар оркестри симфонии назди дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият мекунед. бале. Хуб, биёед дар бораи ҳамин ҳарф бизанем. Чӣ гуна ба ин оркестр шумо роҳат ёфтед ва муддати чанд сол аст ки дар ин дастаи ҳунарии сатҳи баланд фаъолият мекунед? мо як 4 сол шид кор мекунем қатъи оркестр ва ман дар онҷо кор мекунам. Ман дар оркестр ба ҳайси дирижер ва навозанда кор мекунам. онҷо низ шумо яке аз ҷавонтарин, наврастарин корманд ҳастед. муносибати масалан ҳамкоронатон бо шумо чӣ гуна аст? муносибати мо бо ҳамкоронамон хуб аст. Маро дӯст медорам ва якдигарамонро эҳтиром мекунем. беҳтарин. онҷо кор бароятон мушкил нест? Не, мушкил нест. хуб, Ҷаннат, аз суханҳое ки қаблан гуфта будед, ҳамин гуна хулоса баровардем ки мусиқӣ бароятон арзиши гарон дорад ва шумо тамоми умр мехоҳед бо он зиндагии худро таваам бисозед. Биёед акнун дар бораи ҳамон озмуну фестивалҳои мусиқавӣ ҳарф бизанем ки шумо берун аз кишвар дар он иштирок кардед. Яъне аввалин озмунатон кай буд? аввалин озмунам як 5 солагида буд, вақте ки ман нав шурӯъ кардам ба фортепиано навохтан. Он озмун дар Тошканд буд ва баъд аз он дар дигар кишварҳо, масалан дар Кувайт, дар Пекин ва дар онлайн озмунҳо дар Греция ва Париж. Яъне дар ин қадар кишварҳо шумо рафтед, дар озмунҳо, дар фестивалҳои мусиқӣ ширкат кардед? Бале. Офаринатон. Биёед муфассалтар дар бораи ин ҳарф бизанем. Яъне гуфтед ки аввалин озмунатон дар кишвари Ӯзбекистон, дар шаҳри Тошканд буд ва шумо 5 сол доштед. Бале. ин хело ҳам ҳайратовар аст. хело ҳам ман алон фикр мекунам ки чӣ гуна як тифл, як кӯдаки 5 сола метавонад дар озмунҳо ширкат бикунад. барои ана ҳамин эҳсоси
задагии маро бартараф кардан биёед муфассалтар ҳарф бизанед ки чӣ гуна рӯйхат ёфтед масалан ба ин озмун ва рафтед ширкат кардед ёд доред аз ин озмун? бале мо бо муаллимама нав шурӯъ кардем дарс хондан дар фортепиано ва 1-2 моҳ гузашт аз сар кардани дарсомон ва гуфта ки биё дар як озмун иштирок кунем худамонро санҷем ки метавонем баромадан ё саҳна ё наметавонем. баъд аз 2 моҳ сар кардани дарс ман ба саҳна баромадам ва дар озмун иштирок кардам. дар озмун дар шаҳри Тушканд. Бале. Хуб, ёд доред ки дар ин озмун иштирокчиён аз чанд кишвар буданд ва аз чанд сола шурӯъ мешуд? аз 6-7 солагӣ сар мешуд ва фақат аз Узбекистон будам. аз Узбекистон ва як шумо аз Тоҷикистон. Бале. хуб, ҷанат, боз дар кадом озмунҳо иштирок кардед? Ман иштирок аз замони кардам наврасӣ дар чанд озмунҳо ба фикрам боз иштирок кардед? дар онлайн озмунҳо дар Париж ва Юнон ман иштирок кардам ва сазовори ҷойи аввал шудам. хуб, гуфтед ки дар онлайн озмунҳо иштирок кардед. Онлайн озмунҳо чӣ гуна мегузаштанд? Яъне чӣ? яъне мо сабт мекардем ва мефиристодем. наварҳоятонро мефиристодед ва шумо ҷои аввалро касб кардед? Бале. Беҳтарин. Хуб, пас он рафтед ба кишвари Юнону, Фаронса, не? аз ҳамон ҷо масалан чӣ тӯҳфае буд равон кардан? Бале. барои ҷои аввалро касб кардан? Бале. Беҳтарин. Хуб, пас он боз дар куҷо иштирок кардед? ман дар Пекин иштирок кардам дар проекти 8 волшебных нот. ин кадом сол буд? соли 2016 иштирок кардам ва як ним сол пеш иштирок кардам дар озмуни Спиваков, мастер-класси чай друзей. дар он ҷо сазовори ҷои аввал шудам. ҳар ҷое ки масалан шумо меравед дар озмуну фестивалҳои мусиқавӣ иштирок мекунед, ҷои аввалро касб мекунед. ин фикр мекунам муваффақияти шумост ва аз ана ҳамун истеъдоди волои шумо дарак медиҳад. фикр мекунам алон боз як навори шуморо, як иҷроиши хуби шуморо аз фортепиано бубинем, бишнавем. хело ҳам хуб мешавад. пас он боз суҳбатамонро идома медиҳем. баъд аз чанд лаҳза бармегардем дӯстон. моро ҳамроҳ бошед. And Deputy Secretary General Ambassador Wang Chairen on the stage for the cultural recipient. 来，在这里，同时有请我们的工作人员将礼品递交给我们各位钢琴家。美妙乐章，演绎上个国家美好光明未来。小小钢琴寓意深重，也希望他们成长的和平之福能够广泛四海，为世界奏响上国的美妙乐章。 хуб ҷанат, фаҳмидем ва пештар низ огаҳ будем ки шумо дар се пайроҳаи ана ҳамин мусиқӣ кору фаъолият карда истодед, яъне ҳам мутрибӣ, ҳам дирижёрӣ ва ҳам бастакорӣ, яъне композитор. мехостам бидонам ки аз ҳама бисёртар кадом пайроҳа ба шумо писанд аст, бароятон наздиктар аст? ҳар се пайроҳа ба ман писанд ҳастанд ва ман наметавонам якташро интихоб кунам, барои он ки онҳо алоқаманданд. ба ҳамдигар алоқаманд? Бале. беҳтарин. аммо мебинем масалан аксарияти мутрибон ё ин ки аксарияти композиторон ё ин ки дирижёрон фақат рӯи як самташ кор мекунанд. ин гуна ҳам мешавад? мешавад. аммо ман мехоҳам ки ҳар се самтамро давом диҳам. беҳтарин, беҳтарин. ҷанат, шумо дар чандин озмунҳо ғолиб омадаед, яъне сазовори ҷои аввал гардидаед. мехостем бидонем ки барои ғолиб омадан фақат истеъдод доштан кофӣ аст ё ин ки чизи дигаре лозим? ягона истеъдод доштан лозим нест.
برای آن که نه تنها در آزمون‌ها غالب شدن و آن که یک متخصصی پورا شدن در کار مهنت دوستی و صداقت به کار خود. صداقت به کار خود. یعنی باید با باوری آن همون کسبی رو که انتخاب کرده ای با باوری مثلا روی آن کار بکنی و دوست بداری. بله. بهترین. خوب جنت، وقتی که مثلا شما میروید در آزمون‌ها بیرون از کشور تاجیکستان رو معرفی‌گر میشید، تاجیکستان رو نمایندگی میکنید و وقتی که جای اول رو کسب میکنید احساس چگونه است؟ من خرسند میشوم که تونستم تاجیکستان رو در آن کشور معرفی کنم و با آن بردارم. خوب جنت، باز در کدام آزمون‌ها مثلا رفتید و اشتراک کردید؟ یعنی در نظر دارم آزمون‌های بیرون از وطن رو که اونجا تاجیکستان رو معرفی شده باشید. آخرین آزمون اشتراک کردگی من نیم سال پیش بود در مسکو، در آزمون اسپیواکوف مسکو встречи در آنجا من اشتراک کردم و غالب جای اول شدم. غالب جای اول شدید. من باز یک بار دیگر خاطررسانی میکنم که من حیران میشم وقتی که شما با این سن و سال میگویید که من غالب جای اول شدم و اون هم در دیگر کشورها. این برای تمام ملت تاجیک یک افتخار است، یک سربلندی بزرگ است که شما نورسان عموما جوانان با هنر و مهارت و استعداد خود میروید تاجیکستان رو در کشورهای خارج معرفی‌گر میشوید. و مهمترین جالبترین طرف این کار در اون است که مثلا بیرون از کشور وقتی که شما جای اول رو کسب میکنید برای چی حیران میشم؟ با آن خاطر که اونجا اشتراکچیان از کشورها دیگر کشورها هم خیلی زیاد است. بله. ولی چرا محض جنت حسین زنده اونجا جای اول رو کسب میکند؟ همین برای من از یک طرف مویه افتخار است، این را از صدق دل میگویم، و از طرف دیگر ما رو حیران هم میکند و فکر میکنم تماشابین ما رو نیست. با فکرتون برای چی به شما جای اول رو میدهند؟ راستی که خودم نمیدونم، شاید خوب مینوازم و با اعضای حکمان نوازندگی من پسند میآید. انا همین گفته شما یک دلیل است، یک فکت است برای ما. از انا همون زمانی که ما خود با چشم خود دیدیم که شما در آزمون تاجیکستان وطن عزیز من اشتراک کردید و آنجا نمایندگان کسب و کار گوناگون بودند و آنها بهای خوب هم دادند برای شما. این علاقه خود یک دلیل شده میتواند. خوب جنت، من فکر میکنم دور نیست آن روزهایی که شما یک کنسرت اختصاصی خود را برپا بکنید. یعنی در نظر دارم که چی نقشه ها دارید؟ بله، ما نیت داریم که به نزدیکی یک کنسرت سال گذاریم با ارکستر که نوارهای من، ایجاد کرده های من در آنجا پیشنهاد کرده شوند. و اگر که این روز فرا برسد من فکر میکنم یکی از اشتراکچیان، یکی از تماشابینان همین کنسرت شما خود من خواهم بود. خوب جنت، میخواستم بدونم که تا امروز از زمانی که شما علاقه کسبی بسته‌کاری، یعنی کسب کمپوزیتوری رو به خود گرفتید، چند آهنگ ایجاد کردید؟ یاد دارید؟
زیاده از 150 اثر من دارم و این اثرها نه تنها برای فورتپیانو هستند، هم برای دیگر اسباب‌ها مثلا فلیت، آلت، کلانچل، برای ارکسترها هم سیمفونی کلان و هم کامرن ارکستر، برای کوینتت و کوارتت هستند. یعنی این 150 اثری که شما میگویید 150 اثر مال خودتون است؟ بله. شخصی از خودتون؟ بله. بهترین. خیلی همین فکر میکنم کوشش و زحمت زیاد رو طلب کرد که شما 150 اثر رو ایجاد بکنید. خوب، وقتی که اثر آماده می شود شما باز با یگان نفر متخصصی از سطح خودتون بالاتر، از سن و سال خودتون بالاتر اون رو پیشنهاد میکنید؟ بله البته بعد انجام اثر نوشتن من اون رو اول با معلمانم نشون میدم که و بعد از اون با دیریژورها نشون میدم. خوب، شده است یگان مراتبایی که مثلا اثری که شما پیشنهاد کردید قابل قبول نشده بود؟ نه این گونه حالت نبود. بهترین. خوب جناب، فکر میکنم درباره موضوع اساسی برنامه‌مون، یعنی انا همون اشتراک شما در آزمون فستیوال های سطحی جهانی که چندین مراتب تاجیکستان رو معرفی‌گر شدید، اون هم با هنر دیریژوری، کمپوزیتوری یعنی بسته‌کاری و مطربی صحبت کردیم. یعنی از کی باز شما با موسیقی یعنی با نواختن اسباب موسیقی فورتپیانو شوق و رغبت پیدا کردید؟ درباره این هم فکر میکنم برای تماشابین معلومات دادیم. باور کنید با شما صحبت کردن برای هم خیلی هم خوشایند بود. و این لحظه یک سوژه داریم، یک گزارش داریم از فعالیت کاری شما، اون رو نیز برای تماشابین پیشنهاد میکنیم، پس اون با صحبتمون انجام میبخشیم. بعد از چند لحظه برمیگردیم، ما رو همراه باشید. موسیقی در رگ و پیوندش است. موسیقی هستی زندگیش است. موسیقی شعورش است. همون گونه که از صحبت با جنت حسین زاده آگاهمان شد، او با صنعت موسیقی چنان دلباخته شده است که تمام زندگیش را با آن پیوست کرده است. ولی برای ما عجیبتر آن است که جنت هنوز از زمان 5 سالگی توانسته با اشتراک در آزمون و فستیوال های سطح جهانی کشور خویش تاجیکستان را معرفی‌گر باشد. احسان به چنین نفران، به چنین شهروندان که از خردی از نورسی مهری وطن و وطنداری در دلشان جوش میزند و هر زمان به خاطر معرفی کشور خود به طور شایسته و ارزنده نقشه های نیک میکشند. جنت که الان 15 سال دارد با نواختن اثرهای باخ، بتخوون، چایکوفسکی و دهها کمپوزیتوران معروف گذشته و امروزه که شمارهشان زیاد است همتو ندارد. او الکای مطرب حرفه‌ای اسباب موسیقی فورتپیانو است. استعداد دیگرش آهنگسازی است و چگونه که برایمان معلوم شد او تا به امروز زیاد از 150 اثر مؤلفی خود را ایجاد کرده است که دیگر هنرمندان از آنها استفاده میکنند. او کمپوزیتوری درجه عالی میان نورسان و جوانان است. هنر دیریژوریش نیز همگان را حیران کرده است. قبلا میگفتند چگونه یک نورس توانسته است در 3 سمت موسیقی کلاسیکی موفق گردد. باور نکردنی است. این سوال را حتی بیرون از تاجیکستان خلقیت‌های دیگر کشورها به خود داده بودند زمانی که جنت در آزمون‌هایشان قصد اشتراک کردن داشت. پس آن بعد از اجرا و شناسایی با هنر و استعداد جنت فکرها عوض شدند و او را غالب مطلق آزمون و فستیوال‌های خود می‌گردانیدند. در ازبکستان و قزاقستان، در روسیه و خیتای، در شویتزاریا و فرانسه، در یونان و ایتالیا و دیگر کشورها. خلاص جنت حسین زاده هنوز از نورسی قرض شهروندی خود اجرا کرده، آن هم با هنر و مهارت خود که معرفی‌گر تاجیکستان در سطح بین الملل گشته است. امید است که جنت با هنر خود نه فقط 10 و 15 کشورها بلکه تمام دنیا را تسخیر میکند، زیرا برای این او همه خصلت‌های خوب انسانی و مهارت عالی دارد که دیگران ندارند.
истеъдоди нотакрору ҳунари воло. Бо ин сабаб ӯву ҳунари дирижёрӣ, композиторӣ ва мутрибиашро зеби ҷаҳон мехонем. Ҷаннат Ҳусейнзода, ту бо тамоми хислатҳои наҷиби инсониву ҳунарманди ҳирфаӣ буданат ҷаҳонзеб ҳастӣ. дӯстон, баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи композитор, дирижёр ва мутриби навраст Ҷаннат Ҳусейнзода. Ва бояд гуфт ки ин барномаи ҷаҳонзеб аст. Хуб, расидем ба қисмати охири барномамон ва дар ин қисмат боз ба шумо 5 саволи дигар пешниҳод мекунем ва бояд гуфт ки ин саволҳо каме саволҳои кунҷкобона ҳастанд ва шуморо лозим меояд ки ба онҳо ҷавоб бидиҳед. Хуб, тайёред шумо? бале. саволи аввал ин гуна аст. Аз одамони муваффақи сатҳи ҷаҳонӣ бо кӣ мехостед ҳамсуҳбат шаведу аз ӯ маслиҳат бигиред? Ман мехостам ки ҳамсуҳбат шавам бо Марта Аргерих ва Дэниел Баренбойм. Ино киянд? Марта Аргерих як навозандаи машҳури дунё аст ва Дэниел Баренбойм як ҳам навозанда, ҳам дирижёри театри Ла Скала аст. Ла Скалаи Италия. Италия, беҳтарин. Хуб, саволи дуюм. Китоби дӯстдоштаатон кадом аст ва бигӯед ки муаллифаш кист? Ман бисёр китоб мехонам ва китобхониро дӯст медорам ва аз ҳама шоирони писанахмедагии ман ҳастанд шоирони Британия, ин Остин, Оскар Вайлд, Валтер Скотт ва метавонам гӯям як китобро, китоби Ҷейн Остин, Эмма. Яъне китобҳое ки масалан аз шуъаро, аз нависандаҳои хориҷ аст, онҳоро бештар мутолиа мекунед? Бале. Хуб, саволи сеюм Ҷаннат. Туҳфа карданро дӯст медоред ё ин ки туҳфа гирифтанро? Туҳфа карданро. Туҳфа карданро. Бале. Хуб, саволи чорум. Шумо зиндагии худро баъд аз 10 сол чӣ гуна тасаввур мекунед? Баъд аз 10 сол ман мехостам ки дар коллеҷи ягон университети Италия дарс хонам ва дар он ҷо ҳам навозам, ҳам дирижёрӣ кунам. Умедворем ки ба ин орзуятон мерасед, агар ин орзу бошад. Хуб, саволи панҷум. Ин саволро ба чандин тан аз меҳмонони худ додем ва аз ҳар каси онҳо ҳар гуна ҷавоб гирифтем. Яъне агар бигӯем ки ин савол анъанавиам ҳаст, хато намекунем. Хуб, савол ин гуна аст. Сирри муваффақияти шумо дар чист? Ман фикр мекунам ин меҳнатдӯстист ва садоқат ба кори худ. Хуб, Ҷаннат, ташаккур барои суҳбати шумо. Ташаккур бароятон ки атрофи муаррифии ватан, атрофи дастовардҳои худ, атрофи озмуну фестивалҳое ки берун аз кишвар рафтеду Тоҷикистонро муаррифӣ кардед, бо мо ҳамсуҳбат шудед ва тамошобинро низ огаҳ кардем ки масалан Ҷаннат кисту ба чӣ кор машғул аст. Ва бори дигар агар такрор ҳам бишавад, мегӯем ки Ҷаннат Ҳусейнзода яке аз наврасони фаъоли кишварамон аст, яке аз наврасони муваффақи кишварамон аст. Бо вуҷуди он ки айни ҳолу 15 сол дорад, вале ӯ тавонистааст дар соҳаи худ, яъне дар соҳаи мусиқӣ, фарҳанги Тоҷикистонро ба дигар халқу миллатҳо муаррифгар бошад. Ва чӣ гуна ки аз суҳбат шунидед, ӯ дар ҳар озмуну фестивалҳои мусиқавие ки меравад Тоҷикистонро муаррифгар мешавад, ҷои аввалро касб мекунад ва ин фикр мекунам ифтихори хело ҳам бузург аст. Хуб, ба ана ҳамин хотир, яъне ба хотире ки рафтеду Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ агар бигӯем хато ҳам намекунем муаррифӣ кардед, телевизиони Сафида ҳамин гуна иқдом гирифтааст ки ба шумо бар ин чеҳраҳо нобаста аз он ки шумо дар кадом соҳа кору фаъолият мекунед ва дар кадом сину сол қарор доред, ба шумо як ҳадияи кӯчак тақдим мекунад ва ин ҳадияам диплом аст. Муборакатон бод. Раҳмат. Саломат бошед. Ташаккури зиёд барои диплом ва барои он ки манро ба ин проект даъват кардед ва ташаккури зиёд барои Сафина. Саломат бошед. дӯстон, ҳамин ҷо барномаи ҷаҳонзеб ба анҷом мерасад, вале инро фаромӯш насозед ки тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. Боқӣ хушу хубу муваффақ бошед. تنها شدم تنها آسوده از غمها شدم از بس که خوردم خون دل چون غوچه غمها شدم تنها شدم تنها آسوده از غمها
شدم از بس که خوردم خون دل چون غوچه غم ها شدم چو مرغانی هوا ای مرغ دل فریاد گلها ای گلزار را تنها شدم تنها آسوده از غمها شدم از بس که خوردم خون دل چون غوچه غمها شدم من عاشق تنهاییم خود بهر از رازی خودم با نغمه های دل تنها شدم تنها آسوده از غمها شدم از بس که خوردم خون دل چون غوچه غمها شدم La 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 la